салом бинандагони азиз, хуш омадед ба нашри навбатии барномаи сархати рӯйдодҳо. консулгарии тоҷикистон дар муддати 10 рӯз ба 17 муҷире ки ҳуҷҷатҳояшон зимни сӯхтор дар иншооти сохтмонии назди метрои Расказовкаи Москав нобуд шуда буд, шиносномаҳои навро таҳия кардаву ба дасташон супоридааст. ин муҷирон мегӯянд бо мусоидати намояндагии Тоҷикистон ширкати корфармо ба муҷирони зарардида ҷубронпулӣ пардохта намудаву онҳоро дар як хобгоҳи дар Одинцово ҷой кардааст. сӯхтор дар хобгоҳи муҷирон 20 октябр сар зада буд. сафорати Тоҷикистон дар Русия гуфта буд ки бар асари он 60 муҷири тоҷик молу ашё ва беш аз 17 нафар санадҳояшонро аз даст доданд. дар иншооте ки ба коми оташ рафт, беш аз 100 шаҳрванди Тоҷикистон тибқи шартнома бо 4 ширкати сохтмонӣ ба кор ҷалб шуданд. бинандагони азиз, 10 дақиқае ки дар ихтиёр доштем ба поён мерасад. бо сипос ки ҳама рӯза моро тамошо мекунед ва ҳамкорӣ доред. худро эҳтиёт кунед азизон ва худо нигаҳдор.